салом дӯстон, дирӯз барселона муқобили селта бо се натиҷаҳои хуб вориди майдон шуд. Ба нимфинали лигаи чемпионҳо рой ёфтанд, дар финали ҷоми Испания қарор доранд ва дар Ла Лига бо шикастнопазирӣ пеш мераванд. Зери роҳбарии Ханс-Дитер Флик даста на танҳо боз ба худ бовар кард, балки бо услуби нави хос бозӣ мекунад. Каталониҳо бо 10 ғалаба дар 11 бозии охир ба ин дидор расиданд. Рақибон натавонистанд темпро нигоҳ доранд. Реал 4 хол қафо монд, Атлетико бошад 7 имтиёз. аммо то анҷоми мавсим ҳанӯз вақт ҳаст ва ҳар як бозӣ аҳамияти ҳалкунанда дорад. Бозии хонагӣ бо Селта ки дар даври аввал тавониста буд бо ҳисоби 2-2 анҷом ёбад, аз ҷумлаи он дидорҳои муҳим буд. ин ҳама сабаб шуд ки ҳама интизори як рақобати пургол ва тамошобоб шавем ва мо бозии мазкурро ба таври мустақим дар телеграм-канали худ ҳамроҳ бо мухлисон тамошо кардем. Агар шумо ҳам хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шавед, пас ба пайванди дар зери навор даромада обуна шавед. охири ҳафта чун ҳар вақта бозиҳои ҷаззобро манзури мухлисон мекунад. Реал Мадрид ки дар Лигаи Чемпионҳо ноком шуд, акнун барои танг кардани мавқеи Барселона дар Ла Лига талош мекунад. имшаб Реал Мадрид дар Сантьяго Бернабеу бо Атлетик Билбао рақобат мекунад. ин бозӣ аз чанд ҷиҳат барои мадридиён муҳим арзёбӣ мешавад, чун дар ҳолати нокомӣ Анчелоти метавонад пеш аз муҳлат аз вазифа сабукдӯш гардад. ба ҳамин хотир пешгӯии ман дар ин дидор ғалабаи Реал бо тафовути 2 гол мебошад. шумо ҳам метавонед бо 1x шартгузорӣ карда бо истифода аз калимаи серноки TG Barca то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозии муқобили Селта бо фишори фавқулодаи Барса оғоз ёфт. ҳамагӣ дар дақиқаи дуюм Левандовски метавонист ҳисобро боз кунад, аммо каме тираш хато рафт. дар дақиқаи 12 Торрес бо як зарбаи зебо ҳисобро кушод, аммо Селта зуд ҷавоб дод. хатогӣ дар ҳимоя ва дарвозабони Барселона ҳисобро дар табло боз баробар намуд. то охири нимаи аввал бозӣ хело кушода ва пуршиддат буд. ҳар ду даста имкониятҳои зиёд доштанд, вале Шесни чандин маротиба дастаи худро наҷот дод. дар нимаи дуюм шиддат боз ҳам зиёдтар шуд. Селта 2 голи дигар зад. хитрик аз Борха Иглесиас ва ҳисоб дар табло 1-3. мухлисон аз натиҷа дар шок монда буданд, аммо ин танҳо оғози камбеки воқеии Барса шуд. бозингарони ҷавон мисли Ямал ва Олмо ба майдон омаданд ва равиши бозиро тамоман дигар карданд. дар дақиқаи 64 гол аз Олмо. пас аз амагӣ 4 дақиқа голи дуюм дар иҷрои Рафиня. дубора баробарӣ дар табло пайдо шуд. 3-3. бозӣ кушода шуд. майдон пур аз эҳсосот гардид ва дар дақиқаҳои охир довар пас аз бозбинии ВАР зарбаи пеналти таъин намуд. Рафиня бо зарбаи устодона ҳисобро 4-3 кард. ин лаҳзаи бурди ҳақиқӣ буд. барои Барселона ин на танҳо 3 хол буд. ин санҷиши характер, санҷиши бовар ба худ ва далели комёб буд ки Барса дигар дастаи тарсноки солҳои охир нест. ин даста боз гаштааст бо рӯҳияи пирӯзӣ, бо усули хоси каталонӣ. онҳо вақте 1-3 ақиб мондан рӯҳан набохтанд, роҳи худро идома доданд, нафас гирифтанд ва ғалаба карданд. ман фахр мекунам ки мо пирӯз шудем ва 3 хол гирифтем. ин ғалабаи хело муҳим аст. пас аз 3 тӯби сардодашуда бозӣ осон набуд, аммо ин тафаккурест ки ба мо лозим аст. имрӯз душвор буд, аммо мо тамоми кори аз дастамон меомадаро кардем. як бозӣ камтар, 3 хол бештар ва ин як чизи хуб аст. ман худро хуб ҳис мекунам ва хушбахтам ки ин таҷрибаро ба даст овардам. ман мехоҳам бубинам ки даста ҳеҷ гоҳ таслим намешавад. дар моҳи ноябр энергияи манфӣ зиёд буд ва ноумедӣ дида мешуд. ҳоло мо нишон додем ки то охири мавсим мубориза хоҳем бурд. дар вақти бозӣ мо як чизи дигарро диққат додем. вақте ки Флик ҳама тағйиротҳоро истифода бурд, дар захира Ансу Фати хело ғазабӣ шуд. ӯ аз норозигӣ дағалӣ мекард ва ҳатто пироҳани худро ҳавола дод. шояд ин нуқтаи охирин барои ояндааш дар Барса гардад. эҳтимолан Флик мехост ки ба дигар бачаҳо дирӯз вақти бозӣ кардан диҳад, аммо натиҷа оне набуд ки фориғболӣ кунанд. вақте даста бо чунин услуб пирӯз мешавад, дигар фақат бозӣ нест. ин паёмест ба рақибон, ба мухлисон ва ба ҷаҳон. Барселона баргаштааст ва на танҳо барои футбол, балки барои шӯҳрати пешинаро барқарор кардан. ба фикри шумо бо чунин ҳунарнамоӣ Барселона то куҷо дар Испания ва Евроҷомҳо комёб мешавад? ҳатман фикри худро дар комментария навишта, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.